Зур Журабоев ва боз як имконият барои Ҷалилов, як партофти олӣ ама боз муҳофизатгарони инҷо ҳастанд. Ҷураев ва ҳисоб на инҷо ин Алишер Ҷалилов буд. Алишер Ҷалилов голи навбатии худро ба самар расонид. Голи дуюмаш дар мавсими имсол аст. Бисёр хуб зарба зад ва муҳофизатгаронро аз назари худ дур кардан. Ҳоло бори дигар тамошо мекунем баъди баргардондан. Бале ӯ тӯбро моили худ кард ва хеле хубам барои зарба задан омода кард. Дар унҷо муҳофизатгар Комрон Мирзохон каме ҳам фикр мекард ки ба дарвозабон халал расонд ва ин маҷрои зарбаро надид дарвозабон. Тӯбро рабуд ва ҳоло ҳуҷуми дигари Шеридин Бобоев ва аввалин зарба ва аввалин гол дар бозии имрӯза. офарин чикор мекунад муваффақият барзиёд кард. бубинед инҷо бисёр хуб аз муҳофизатгар гурехт ва Бахтиёр Қаландаров ҳам дар назди ӯ буд, ба ӯ халал расонда натавонист. Зарба ҳам қотиона буд, зарбаи хуб. Искандар Ҷалилов паси олӣ ҳам дод ва чин ҳолатҳоро ҳамлагари